Умара Саида, сокини шаҳри Бохтар мебошам. Сараввал миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамзамон ҳукумати мамлакат мерасонам, ки чунин маъракаҳои сиёсӣ ва саривақтиро яъне ташкил намуданд. Ва ман бори аввал мебошад, ки дар интихобот яъне иштирок меварзам. Аз он хурсандам, ки ба синни соли муқаррарнамудаи қонун яъне синни 18 расидам ва дар интихобот яъне иштирок карда истодаам. Дар идораи давлатӣ тавассути интихоби номзади арзандаи худ яъне иштирок варзида истодам. Имрӯз ман яъне ба участкаи рақами 1 интихоботӣ омада яъне овози худро ба номзади арзандаи худ додам. Боварӣ ва мутмаин мебошам, ки ҳамон номзади арзандае ки ман овоз додам баҳри рушди ҷомеа, баҳри пешрафти мамлакат саҳми худро мегузорад.